амриддин одинаев сокини 22 солаи ноҳияи шаҳри Туз 2 соли ахир аз сӯзиши пойҳо ва миёнаш ранҷ мекашад. ӯ мегӯяд дар Русия ба ин беморӣ гирифтор шуд, вале он ҷо табобат барояш гарон буд ва ба Тоҷикистон баргашт. бори чаҳорум аст ки барои ташхиси томографиявӣ ба беморхонаи марказии шаҳри Қурғонтепа меояд. ин бор ҳам кораш барор нагирифт. ба хотири вайрон будани дастгоҳ бояд 100 километр роҳро тай карда ба Душанбе биравад. Амриддин мадори суҳбат кардан надорад. ба ҳамин шароити ҳозира ба ҳақиқати шаҳри Душанберо хистан рафтан мушкил айда. Инам пол 3-4 рӯз пеш барфи вазми бинам ҳамин пош месунад дар чана меоин. ҳамиҷа ки ҳамин боша хай тарафи ҳамин ҳукумати шаҳр боша, ай тарафи мисол Миниздрав боша, ай кадом тарафи боша я беҳбудӣ ба ҳамин халқа шава. хай барои мо хуб мешавад ки ҳамин мисол дардмона меоем ба ҳамин рай қариб. Душанбе дар мерем акаку дар Душанбе ҳам як шаҳри калон аюхи ҳамунҷа ҳам касалӣ доран мора мегӯям мисол 40 одами 30 одами 40 кас 30 кас мистим агарем шаб меша бугардем брем. ҳамҷа дар Душанбе бугӣ ки мо ноҳияи дурдастем барои ваё ягон фарқият надорад. набуди томографияи компютерӣ дар водии вахши вилояти Хатлон мушкили сангин аст. аз моҳи август ин ҷониб томографияи компютерӣ хароб шудааст. масъулон мегӯянд дар як рӯз аз 10 то 30 нафар ба марказ муроҷиат мекунад ки наметавонанд ба онҳо хизмат расонанд. давлатшоҳ Гулмаҳмадзода раиси вилояти Хатлон ҳам зимни нишасти хабарияш мушкили хароб ё корношаём шудани томографияи компютериро ба чолиш кашида гуфт барои таъмир ё харидории томографияи компютерӣ бояд аввал мутахассисонро тайёр кунем, баъд ин дастгоҳро харидорӣ кунем. бобомурод Худоёров аз мутахассисони томографияи компютерӣ аст. кор бо ин дастгоҳро дар Русия омӯхтааст. ӯ мегӯяд ки ҳамарӯза беморони зиёдеро бинобар вайрон будани дастгоҳ аз беморхона ҷавоб медиҳад ва наметавонад ба онҳо кӯмак кунад. аз ноҳияҳои дур дароз муроҷиат мекунад, лекин мо ёрдами томография компютерӣ лозим аст беморона мо ула аз сабаби ки вайроншавӣ мо ёрдам расонда натонистем, маҷбурем ки беморро дар шаҳри Душанбе равон кунем. беморҳои мо ҳам аз ҳамин кор дар ташвишанд, мо ҳам дар ташвишем, балки бисёр ташхисгузории духтурон камтарак тинигарӣ кардааст. дар раёсати тандурустии вилояти Хатлон ба радиои Озодӣ гуфтанд бояд барои таъмири ин дастгоҳ 600 000 сомонӣ ҷудо шавад. ҳанӯз маълум нест ин пул кай ба дасти онҳо мерасад. то расидани он даҳҳо бемор дар ин бемористон ташхис намегиранд ва маҷбуранд ба Душанбе бираванд.